استفاده میکردن. فدراسیای روسیه همه چیز برای مهاجران منع کرد. номерои студентский билет мекардагира мегӯед. Бешакир Раҳмат. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як мавзӯи нава пешкаши шумо мегардонем. Федератсияи Русия барои муҳоҷирон чиро манъ кард? Дар ҳамин масъала суҳбат мекунем. Бо диққат гӯш кунед. бародарое ки дар Федератсияи Русия шаҳри Москва қарор бошед, дехтари дандон дар кортон боша, бародари тоҷики хидмон стоматологи беҳтаринай, рақамҳош мебарояд занг бизанен, дар хизмати шумо мебошад. Федератсияи Русия қонуни наверо таҳия кард ва ба имзо расонид, ки шурӯъ карда аз моҳи сентябр дигар наметавонанд муҳоҷирони дар Федератсияи Русия қарор дошта бе ягон ҳуҷҷат аз ҳар куҷое симкартаҳои мобилӣ дастрас кунанд. дар ин бора тақрибан 2 моҳ пеш ба Думаи давлатӣ пешниҳод шуда буд, ки дар фурудгоҳҳо низ ин чизҳо манъ карда шаванд ва аз сари нав ба қайдгирӣ карда шаванд. дар ҳолати ба қайдгирӣ накардан симкортҳои мобилӣ хомӯш карда мешаванд. яъне ки ин қонун аллакай ба имзо расидагиай. дар Федератсияи Русия чӣ хеле ки пештар буд аз куҷое мефоритон симкарта мегирифтен бе ягон документ, бе паспорт, ё ки дар аэропортҳо бе паспорт симкартатон медоданд, истифода мекарден. Федератсияи Русия ҳамин чиза барои муҳоҷирон манъ кард ва ҳар касе ки ҳозир симкарта дора, мисол рафта аз сари нав ба қайд гирифтагиш нестай, мақсад пешниҳод карданд ки симкартаҳоро хомӯш бикунанд. барои ҳамин касе ки мехоҳад симкарташ хомӯш нашавад, касе ки ҳамин кора кардагӣ набошад то ҳозира, бирен ба ширкатҳои мобилие ки дар Россия ҳастанд, ҳамун компанияҳои симкартаҳотон ҳамуҷа муроҷиат кунед ва ба паспортон аз сари нав ба номи худтон ба қайд бигиред. агар ки дар номи худтонам бошад пештар вақто, бояд як бори дигар ки аз сари нав ба қайд бигиред. тамом. баъд симкартаҳои шумо хомӯш намешаванд. ин буд информатсияи нав мо хостем барои шумо пешкаш карда бифаҳмонем. каседа доруҳои гиёҳӣ дар корай боваринок ва табобатӣ. марҳамат тамошо кунед, заказ кунед. ширкати шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. бахтовар нависондай. ассалому алайкум бародар. номерои студентский билет мекардагира мегӯед. Бешакир Раҳмат. ҳозираш мо қати ягон кас ҳамкорӣ надорем дар ин масъала ва ҳеҷ каса тавсия додан наметонем. як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон. дар бораи регистратсия бо приложенияи Амина камтарак маълумот диҳед. дар канали Юристиҷей дар ин масъала видео мекунем, интизор шен ва баъдан будурен тамошо кунед, ҳамаша ҳамҷода гап мезанем. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон. якаписар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? якаписарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. дадабова нависондай: ассалому алайкум. раҳмат барои информатсия. бахшида барои баланд шудани маош чанд фоиз нархи продукта баланд шуд? дар масъалаи продукта, яъне ки баланд шудани музди маош, ҳама сола аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фармон ба имзо мерасад ва музди маош, мақсад нафақаву дигар чизҳо баланд мешавад. ва дар бораи нархи наво гуфтаистен, нархи наво низ инчунин аз ҷониби коркунои мақомот зери таҳти назорат қарор дорад, то ин ки нарха қимат накунанд, нархи наво боло наравад. як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон. телефонҳоро ҳозир аст самошка мекунӣ ё ин ки не? камтар бифаҳмон. бале, телефонҳое ки миёрем, планшетҳое ки миёрем дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз як моҳ истифода ки бурда нишиден, ура ҳатман рассамошка мекунед. ҳар чиз мақсад ба худша нархномаи худша дорад. Тоҷиддинов нависондай: салом акай Сорбон. дар бораи границаҳо видео накарден, маҳкам мешавад ё ин ки не? дар бораи границаҳо худо хоҳад видео мекунем. шумо интизор бошед, ҳамарӯза видеоҳои моро тамошо карда бесен. ҳар информатсияҳои полезни ва ҳар ахборотҳои аниқи дақиқа метавонед ки аз канали мо дастрас бикунед. як нафари дигар нависондай: салом акай Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ мешавад аз моҳи октябр то охири моҳи ноябр давом мекунад. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.